سرچشمه، جستجو، معلومات، مهم، فوریت، دقیق، تحلیل، بررسی، پیشنهاد از رادیوی خاور. дуруст сомиён азиз, меҳрони қурбон ҳастам. таваҷҷӯҳи шуморо ба гузориши ин соат аз радиои ховар ҷалб менамоем. моро пайгир бошед. рӯзи 26 апрели соли равон дар шаҳри душанбе форуми ҷавонон дар мавзӯи дарёфти роҳҳо ва абзорҳои истифодаи шабакаҳои иҷтимоӣ ба манфиати миллӣ ва тарғиби арзишҳои давлатдорию давлатсозӣ оғоз гардид ва он то 30 апрели соли равон идома ёфт. ин чорабинӣ дар шаҳру ноҳияҳои душанбе, айни панҷакен, исаравшан, хуҷанд ва гулистон дар сатҳи баланд баргузор гардид. форуми ҷавонон ва барномаи иттилоотии маърифатӣ бо ташаббуси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш дар доираи нақша чорабиниҳо бахшида ба 23 май, яъне рӯзи ҷавонони тоҷикистон баргузор карда шуд. бояд қайд намуд ки 27 апрели соли равон ҷамъи блогерон ва ҷавонони фаъоли тоҷик дар доираи форуми ҷавонон дар мавзӯи дарёфти роҳҳо ва абзорҳои истифодаи шабакаҳои иҷтимоӣ ба манфиатҳои миллӣ ва тарғиби арзишҳои давлатдорию давлатсозӣ ки бо ибтикори кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши низ ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва иттифоқи ҷавонони тоҷикистон роҳандозӣ гардида буд, аз ноҳияи айни дидан намуданд. сипас меҳмонон аз оромгоҳ ва хонамузеи нақибхони Тоғрали Аҳрорӣ дидан карданд. ба гуфтаи масъулин, мақсад аз баргузории форум тарғиби имкониятҳои сайёҳӣ тавассути блогерон ба ҳисоб меравад. дар доираи форуми мазкур тибқи барномаи иштирокчиёни он аз якчанд шаҳру ноҳияҳои дигари вилояти Суғ боздид намуданд. баъди боздиди мақбара ва осорхонаи сардафтари адабиёти классикии тоҷик Абабдуллоҳи Рӯдакӣ, иштирокчиёни форум ба осорхонаи ҷумҳуриявии таърихии кишваршиносӣ ба номи Абабдуллоҳи Рӯдакӣ рафтанд ва аз он дидан карданд. иштирокчиёни форум аз 8 толори осорхона ба монанди толорҳои саразми бостонӣ, панҷакенди қадим, давраи Сомониён, Абабдуллоҳи Рӯдакӣ, давраи истиқлолият ва толорҳои табиату мардумшиносӣ бозӣ намуда, тамоми ёдгориҳои таърихии осорхонаи мазкурро бо аксу навор дар саҳифаҳои иҷтимоии худ таблиғ намуданд. сипас ҷавонону блогерони фаъол озими шаҳраки бостонии Саразм шуда аз ёдгориҳои қадимаи Саразм дидан карданд. блогерон ва ҳаҷвинигорони шинохтаи тоҷик ба монанди Дустмурод Шарипов, Саъди Исмоилзода ва Дилшод Раҳимов аз таъссуроти сафарашон ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғ ибрози назар намуданд. ҳамчун ҳунарманд, блогер, чӣ тавре ки дида истодаем ҳар яке мо шумо дар шабакаҳои иҷтимоӣ, мо тӯли 3-4 рӯз мешавад ки дар вилояти Суғ ташаккур мегӯем ва миннатдории худро ба кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонем ки чунин форми ҷавононро роҳандозӣ намуданду мо ҷавононро ҳам дастгирӣ карданд ва ҳам даъват карданд. бениҳоят хурсандем, хушҳолем ки моро ба ин форми ҷавонӣ даъват карданду мо омадем аз тамоми ҷойҳои таърихӣ ба мисли Панҷакен, Панҷруд, ба мисли Равшан, ина вилояти Суғ, Хуҷанд ҷойи таърихӣ дидан кардем ва хушҳол шудем ва ба навор гирифтему ва пешкаши тамошобинони шабакаҳои иҷтимоӣ нишон додем ки ина бинед ки чӣ қадар ҷойҳои зебо дорем, чӣ қадар ҷойҳои таърихӣ дорем ва касоне ҳастанд ки мумкин ки бемор ҳастанд, касоне ҳастанд ки дар кори давлатӣ ҳастанду омада наметавонанд ин ҷоҳоро бинанд. ана ба воситаи шабакаҳои мо метавонанд ки тамошо конанду ҳаловат баранд. ба ман ин корҳо як коре ҳаст ки ба мисли дунё арзиш дорад. тамошо кардан, саёҳат кардан ман бениҳоят дӯст медорам. он ҳиссе ки ман дорам, ман дар халқ нафароне ҳастанд ки мумкин корҳоро хуш надоранд. бениҳоят ба ман ин кор писанд аст. ман хурсандам, хушҳолам. боз орзу дорам ки ҳамхел корҳо зиёд шаванд, ҳамхел формҳо зиёд шаванду мо рафта тамошо кунему ба навор бигирем. ман бениҳоят хурсандам. ман мехоҳам ки дар оянда ҷавонои лаёқатманд, ҷавонҳои басавод блогер шаванд, дар оянда Тоҷикистони моро муаррифӣ кунанд, биён айнамхел ҷойҳои зебо, ҷойҳои таърихии мо тамошо кунанду ба мардуми дунё пешкаш кунанду нишон диҳанд. ман рости гап тӯли 20 сол мешавад ки дар байни халқам лекин бори аввал чунин пешвозгириро дидам. ман рости гап бисёр омадам, ҳама ҷои ҳамин вилояти Суғ омадам, дар ҳама ҷойҳояш будам, лекин ин хел пешвозгирие ки моро карданд, ташаккур мегӯям ба кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки моро якҷоя карданду бинед ки чӣ қадар пешвозгирӣ карданду чӣ қадар хушҳолӣ кардем, меҳмоннавозӣ карданд. мо бениҳоят миннатдор ҳастем аз мардуми вилояти Суғ. ташаккурам мегӯям, ҳазор раҳмат ки моро чунин пешвоз гирифтанду ба нону намак моро пешвоз гирифтанд. рости гап не, ба ман ин корҳо бисёр муяссар шудагӣ ки буд. ман хиёл мекардам ки ҳамчун муқаррарӣ, чун ҳар вақта меоему, дидан мекунему, ба навор мегирем, боз мегардем, меравем. лекин ин боре ки ман омадам, бениҳоят ба ман писанд шуд. албатта чизе ки ман ба худам гирифтам ва ба навор гирифтаму дар сайтҳои иҷтимоии худам мондам, ҳам худам ҳам подписчик мегем, подписчикои ман бинану ҳаловат бибаранд. ман
کوشش میکنم برای خلق خود، برای ملت خود، برای وطن خود، برای پیشوای ملت تمام، برای پیشرفت دولت تمام تا جان در بدن دارم خدمت کنم و خدمت کنم و خدمت کنم. همچون سرباز قطاری به خلق خود خدمت کنم. انا من چی میخواهم؟ من میخواهم که همین فرم ها زیاد شوند. کمیته کار با جوانان نزد حکومت جمهوری تاجیکستان همین فرم ها رو زیاد کنند و ما جوانان رو با دعوت کنند ما بیایم و هم خرسندی کنیم، هم خوشحالی کنیم، هم تماشا کنیم، هم از جایهای زیبای وطنمون تماشا کنیم و به مردم پیشکش کنیم. در آخر گفتنی هم که برادر عزیز در سیمای مردم خوجان از تمام مردم تاجیکستان تشکر کنم که چنین پیشوا داریم و چنین دولت آباد داریم، چنین ملتی پیش قدم داریم. البته تمام دنیا رو دیدیم، به مثل تاجیکستانمون نمیبرایدم بگویم هم خطا نمیکنیم. راست گپ رو میگم. من همه موزه ها رو دیدم، موزه های دنیا رو گشتم. تاجیکستان ما ایگا اونجا کم نیست و کم نمیباشه. و در آخر گفتنم که یک شعار داریم، ما شعار پیشوای ملت ما است: تاجیکستان به پیش، به پیش.